Ассалому алайкум, бародарон. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо, яъне гап нест. Нафароне ки нав омадаганд тавсия медиҳам ки дар канали мо подписатсия кинед, зангулачаро зер кинед. Вақте ки шумо видеои нав биромад, шумо сразу якум шуда бирояд ва чӣ хеле ки ваъда карда будем дар видеои гузашта, яъне дар видеое ки РВП-да нақл карда будем, ссилкааш дар описания видео доред, тамошо кинед, касе дидагӣ нест. Чӣ хеле ки ваъда карда будем, имрӯза мавзӯи мо дар бораи баъди РВП чӣ хел документҳоро дар ВНЖ супоридан. Дуроен тамошо кинед, якум РВП-да квотадам ҳастай, ҳамаш тамошо кинед, баъд ВНЖ-да тамошо кинед, чӣ хел ВНЖ-да супоридан дар кор. Ҳамашда нақл мекунем иншоалло имрӯза видеода. Лайк монен, подписатсия кинед, хай мо бошем сар мекунем. Ва тибқи ваъда чӣ хел ки дар видеои гузашта гуфта будем, имрӯза мавзӯъ гап мезанем дар бораи документҳоро падоват кардан барои ВНЖ. Чӣ хел падоват кардан мекунад, чӣ хел ба кадом роҳҳо, ба кадом документҳо, ҳамашу имрӯза мавзӯъда мо гап мезанем ва сар мекунем. Баъд аз оне ки мисол чӣ хел ки қонуни нав биромад, баъди 1 ноябри соли 2019 қонун биромад, сар мекунем оне ки чӣ хел падоват кардан барои ВНЖ, вид на жительство. Вақте ки шумо РВП-ро гирифтен, шумо 8 моҳ бояд ба РВП гарден. Пеш 6 моҳ буд, ака ҳозир 8 моҳ шуд. 8 моҳ ба РВП мегарден. Баъд метавонед шумо ҳуқуқ доред ки дар ВНЖ, вид на жительство супорен документотона. Ва вақте ки дар ВНЖ месупорем, вид на жительство документотона месупорем. Ва мисли вақте ки мисол чӣ хел ки дар РВП супорида буде, ВНЖ-да мерен, ҳамун паспортни сол ҳуҷҷатро шумода коғазча метиҳанд. Коғазча метиҳанд ки кадом спискаи ҳуҷҷатҳоро ҷамъ кардан дар кор барои супоридани вид на жительство. Баъд шумо ҳамин спискаро боз мерен. Касоне ки мисол агар ки мисол дар Русия хатм карда бошанд, мактабҳои миёнаи русиро, инҳо экзамен намесупоранд. Ё ин ки бародароне ки мисол дар Русия бо дипломи сурх хатм кардаанд, ҳамин дар территорияи Российской Федератсия, инҳо метавонанд без учёти квота, без учёти РВП сразу метавонанд дар ВНЖ супоранд, вид на жительство. Фақат бародароне ки мисол ба дипломи сурх хатм кардаанд. Агар ба дипломи мисол обичный диплом кати хатм карда бошанд, ё метавонанд бе учёти квота дар РВП супоранд. Агар дипломи сурх бошад, метавонанд дар вид на жительство супоранд. Ягон специалист бошанд, дар вид на жительство метавонанд супоранд. Ва вақте ки мисол чӣ хел ки дар РВП экзамен супоридан, бародароне ки мисол ба кори официально бе асос ки мисол квота гирифтагианд, ин бародарон метавонанд барои чӣ хел ки РВП-да экзамен супоридан, вақте ки дар РВП экзамен супорида барои вид на жительство, шумо да ҳам чӣ хел ки гуфта будум, дар ВНЖ супорен, ҳам дар РВП дар кор мешавад экзамениш, ҳам дар вид на жительство. ҳамун экзамена гузаштагитон барои ВНЖшам мешавад. Уровень ВНЖ-да супоре, ҳамашда мешавад. Ва копия мекунед мебиёред ва дар уҷа списка варақчае ки мисол кадом документҳо отчёт яксолаи ҳамин налоги ҳамаш бо списка неҷада списка мебурам. Списка мисол чӣ хел гӯем, РВП-ра муддат мисол баъди РВП 6 моҳ проживат мекардӣ, баъд дар вид на жительство месупоридӣ, ҳамин 8 моҳ кардан, баъд ҳамин РВП-ра проживат карданаш 8 моҳ кардан, баъд дар вид на жительство месупоридӣ ва вид на жительствора 6 моҳ буд, 4 моҳ кардан ки мисол 2 моҳа дар моҳи чида сроки РВП-да продлить кардагианд. Баъд вақте ки шумо месупоред, 4 моҳ пас ответи шумо ҳозир бар тибқи қонуни 1 ноябр 2019 баъди 4 моҳ ответи ВНЖ шумо мебурояд. Ответи ВНЖ шумо мебурояд, шумо метавонед баъд ВНЖ-ра гиред. Ва ВНЖ баъди 1 ноябр 2019 чӣ хел ки шумо медонед, бессрочный шуд. Бессрочный ҳамин хел ки шумо дар пеш 5 сол зиндагӣ мекардед мисол ба ҳамун ВНЖ, баъд чӣ мешуд, 5 сол зиндагӣ мекардӣ, бод мерафтӣ продлит мекардӣ, чӣ хеле ки медонед шумо.
ҳозир бошад не, ҳозир полностью бессрочный срок надорад дига, чӣ хел чанд қа мехоҳӣ ҳамин хел ВНЖ меистад. ва нафароне ки мисол баъди то 2015 касе ки мисол агар ВНЖ дорад то 2015 инҳо барои ВНЖ худро бессрочный карданд. Инҳо бояд рафта экзамен супоранд, аз экзамени русский язык ҳамин сертификат, баъд заявление чӣ мекунанд, рафта баъд метавонанд сдават кунанд барои ки вид на жительство худро бессрочный карда гиранд. Ва нафароне ки мисол баъди 2015 боло то 2015 2016 то 2019 боло меравад, инҳо метавонанд ба як заявление мисол меранд рафта менависанд дар паспортни стол, метавонанд ВНЖ худро бессрочный кунанд, шуморо ВНЖ бессрочный метиҳанд. аз то 2015 касе ки 2015 ақиб касе гирифтаги поён ва ё бояд сертификат нависта баъд ВНЖ худро бессрочный кунанд. ва ҳамин хел бародароне ки бо касоне киҳо бо ВНЖ гирифта метавонанд, нафароне ки мисол падару модаршон ё ки падару модар, зану фарзанд, инҳо агар ягонташон чӣ хел гражданин дошта бошанд ё ки падару модаршон гражданин дошта бошанд, инҳо сразу метавонанд бе учёти квота, бе учёти РВП сразу метавонанд дар ВНЖ супоранд. ва ё ки зану фарзанди шаҳрванди Русия дошта бошанд, инҳо ҳам метавонанд бе учёти квота ва РВП метавонанд сразу дар ВНЖ супоранд. ва видеои оянда мо иншоаллоҳ гап мезанем дар бораи чӣ хел кадом ба вақте ки РВП вақте ки ВНЖ-ра гирифтен чӣ хел ба кадом основаниҳо боз барои паспортни сурхда супориданда, яъне шаҳрвандии аслӣ гирифтанда, чӣ хел гирифтанда кора, бо дар бораи видеои оянда дар борааш гап мезанем иншоаллоҳ. бародаро дурен, бародарои нав дар омадаистиян, шумо подписатсия кунед, поделитсия кунед видеора, канала дастгирӣ кунед, иншоаллоҳ бо видеои беҳтарин бо дар пеш мебурад. Видеои оянда мо дар бораи чӣ хел паспорти сурх да документҳоро баъди ВНЖ супоридан интизор шавем. паноҳи худо бошед ҳама каса.